форуми соҳибкории G5 бармегардад 6 ноябр соати 14 дар кохи суруш. баромадкунандагони чорабинӣ ҷуразода дилшод, соҳибкори муваффақ ва ходими ҷамъиятӣ азимҷон азимӣ, хатмкардаи донишгоҳҳои Стэнфорд ва Ҳарвард, муассиси маркази зеҳни сунъӣ таҷра, Нафиса Имронова, тарроҳ, рассом ва дизайнери машҳури тоҷик, Ҳикмат Абдураҳмонов, соҳибкори муваффақ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, ҳаммуассиси гурӯҳи ширкатҳои HM Partners ва дигарон, Носир Мирзо, соҳибкор, муассиси лоиҳаҳои зиёди муваффақ, баромадкунандагони иловагӣ Ҳабибов Давлат, раиси Ассотсиатсияи ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон, Сайфулло Муллоҷонов, доктори илми тарих, муаллифи асарҳои зиёди илмӣ оид ба таърих ва фарҳанги тоҷикон. Чиптаҳоро тариқи телефони 985 29 55 55 ё тавассути хизматрасонии Е чипта метавонед дастрас намоед. форуми соҳибкории G5